расман муҳориба дар вазни 61 кг байни ҷавонтарин ҷангвари UFC Раул Росас Ҷуниор бо рекорди 7-0 ва Кристиан Родригес бо рекорди 8-1 рӯзи 8 апрел дар турнири UFC 287. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. якум рақами рейтинги вазни 61 кг Шон О'Мелли дар муҳорибаи рейтингии вазни худ ки байни Пётр Ян ва Мераб Двалашвили баргузор мегардад прогнози худро дод. греплинги Мераб ва греплинги Стерлинг гуногунанд, аммо онҳо каме монанданд. ин муҳорибаи шавқовар аст. ман фикр мекунам ки Пётр ҳамчун ҷангувар хубтар аст. ба фикри ман ӯ аз Мераб дида ҷангувари ҳаматарафа ва пуртаҷрибатар аст. аммо ба ҳар ҳол Мераб метавонад ки ӯро ба замин афтонад ва бо тарзи дилгиркунанда раундҳоро гирифта ғолиб шавад. ин муҳорибаи асосии турнир мешавад, муҳорибаи 5 раунда, ва ман хеле ҳайронам ки Пётр Ян ин гуна зуд ба октагон бармегарда, гуфтааст О'Мелли. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмидан Шон О'Мелли ба ғалабаи Мераб боварӣ дорад. ба фикри ӯ Двалишвили дар ин муҳориба бо қарори доваро ғалаба ба даст меорад. ба фикри шумо чӣ дӯстон, ки дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пётр Ян ва Мераб Двалишвили рӯзи 11 март дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. варзигари тоҷик Нурулло Алиев имрӯз акси худро бо ҳамроҳии яке аз ҷангуварони беҳтарини вазни сабук дар ҷаҳон Тофиқ Мусоев гузошт ва ба ӯ миннатдории худро барои кӯмак дар омодагиҳояш расонд. ташаккур бародар барои кӯмак дар омодагӣ. Тофиқ Мусоев сидқан инсони хеле меҳрубон, навиштааст Алиев. дӯстон, бояд гуфт ки онҳо якҷоя тамринҳои хуб гузаронданд ва ин гуна тамринҳо барои Нурулло хеле хуб аст, чунки Тофиқ яке аз беҳтарин ҷангуварони вазни сабук дар ҷаҳон аст. шахсан худи ман муҳорибаҳои ӯро аз соли 2018 тамошо мекунам, вақте ки ӯ дар Рейзн баромад мекард. ӯ чунин ҷангуварони машҳур ба монанди Мариф Пираев, чемпиони Беллатор Патрики Питбул Ферейра ва Сидней Оутлавро шикаст додааст. худи ҳозир ӯ дар Беллатор баромад мекунад ва дар рейтинги вазни сабуки Беллатор дар ҷои дуюм қарор дорад ва ӯ иштирокчии Гран-при Беллатор барои $1 миллион ва камарбанд дар соли 2023 аст. барои ҳамин дӯстон, тамринҳо зидди чунин варзигарони сахт ва пуртаҷриба албатта ки ба Нурулло Алиев даркор аст ва дар вақти муҳориба ин ҳама натиҷаи худро медиҳанд. мо боша ҳам ба Тофиқ ва ҳам ба Нурулло дар муҳорибаҳои дар пеш истодаашон муваффақият орзумандем. тобови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Гилберт Бёрнс дар сеюм муҳорибаи Камару Усман ва Леон Эдвардс прогнози худро дод. ман фикр мекунам ки Леон дар ин муҳориба ғолиб мешавад. дуюм муҳорибаи онҳо муҳорибаи хуб буд, аммо ин муҳориба дар баландӣ гузашт. Усман дар чунин ҷойҳои баланд бисёр тамрин мекунад ва ӯ одат кардааст. Эдвардс дар якум раунд хуб баромад кард, аммо баъд эффекти баландӣ ба ӯ таъсир кард ва ӯ худро дар дуюм, сеюм ва чорум раунд хуб ҳис намекард. аммо ба ин нигоҳ нокарда, ӯ ғалабаи фавран ба даст овард. сеюм муҳорибаи онҳо тамоман дигар гуна мешавад. Леон дар кишвари худ дар Лондон меҷангад, он ҷо дар баландӣ нест ва ман фикр мекунам ки дастаи ӯ лагери хуб мегузаронанд. ба назари ман Леон чемпион мемонад, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунам ки айни замон ҳисоб байни Камару Усман ва Леон Эдвардс 1-1 аст ва сеюм муҳорибаи онҳо дар ин қувозмоӣ нуқта мегузорад. худи шумо дӯстон дар ин муҳориба киро ғолиб мебинед? ҳатман фикротонро нависен, дар канали мо обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.